Салому алейкум, салому алейкум. Сӯзи хуб, иншоалло. Алейкум салом, мешавад, худоро шукр. Ҳама хуб, ҳама соз. Ҳама каса созем, хубем. Мумин, сози, брат. Саломатиҳо хубай? Салом, хубе. Алейкум салом, худоро шукр. Дар ҷои ман инами сари замино монда. О, брат, худо танша нигаҳ дора, хеле калонак шида, уже 4 моҳа. Салому алейкум. Алейкум салом, акай Ҷамшед. Дар Московский район ҳами қишлоқ даем. Ҳози дига ҳами эҳтиёҷманду занг мезананд. Хай, ки мо ҳами медонем, ки ҳами Тоҷикистон 70 фоизаш дар қишлоқаи деҳқон, ҳами мардуми тоҷик 70 фоизаш деҳқон. Баъзе одам шаҳрдам зиндагӣ мекунад, хона дорад, не ки бо дар қишлоқ бо замин дораву деҳқонӣ мекунад. Ира ҳаматон медонед. Ман ҳамиҷа омадам, як камтар бекор шудам, гуфтам, як эфир бибуром. Худтон медонед, ки чанд қабд ки ман эфир набуромадам. Бародаро, ин ҳами дарахтое, ки инами барбарда мебинен, инамира 2016, 2016 вақти студентим буд, чи диплома гирифтам, пешаи хизмат рафтанам инамиёра ман худам шунондагиам. Ин ай 2016 то ина 2024, ирӯзпага 25 мешавад. Ина дарахтҳои калон, ина меҳнатҳои хидмай. Ина бинед, санговай, ба худо қасам, ина полный санговай. Намиҷа зоғнул мегӯен, чӣ мегӯен, ба намтари замина кандам, ина санговай полный. Ина барбара, инам хеле ҳар як инами дарахтҳое, ки мебинен, ина иша бин, чанд қад зардолу калон шидагиай. Инами дарахтҳора айнами лав, айнами лав нам хеле рафтагӣ то наму поёна худам шунондагиам, беҳад азоб кашидагиам, беҳад. Не ки алҳамдулилло, мевашани хӯрдем, намурда, худованд тани сиҳатмон дода, бо мевашани чашидем. Ина, бародаро, инамиҷа полный санглохай, полный санга. Ина, ина инамиҷа полный замини ҳами хел бақувват чияда, полный сангай, ба бел кандаш намешава, зоғнул қатӣ меканӣ. Не ки ма зоғнул қатӣ кандама, ҳамиҷара дарахт кардам. Инаҷа гову молмонай. Ина хай кору бори деҳқон. Инамиҷа ҳами хел круг, ина ҳами хел рафтагӣ, чор кунҷа инами хел рафтагӣ. Иҷоамни дарахт шунондагӣ, мевагӣ гирдаш ҳами хел рафтагӣ, полный инами хел круг дарахт шунондагиай. И байн ришқай барои ҳами гову мол, ҳами ду сета боигаримон ҳамивай. Короче, хай, мо ҳам қишлоқ даем, ҳами корои деҳқонӣ аки намекунем, деҳқон ҳами ришқай мекунем, як дравш мекунем, бо чанд қайга места. Ҳозиражда говомона мечикема, гову мол қати сари кор дорем. Хай, кори деҳқонӣ, короче. Ҳозиро ҳами занг мезананд баъзе апао акао, ки биё, моро як навор ки дастгиримон ки. Ман худам аз сабабе ки кору бор дорам, дигар, рости гап, ҳеҷ ҷо рафта натонистастам. Занг мезананд ай Душанбе, Кӯлоб, Қирған, ай ҳар тарафу, даже ай вилояти Суғдам занг мезананд, ай тамоми ҷо занг мезананд, чӣ Конибодом, ай Спитамен, ай ҳама ҷо занг мезананд. Бигем, ай тобе марказам занг мезананд, ай тарафи ғармам. Яке ох, чӣ кор кунам, ки мисол ман наметонам. Ҳозир ака бо мерем тарафи хона, бо кору бори хонаро дидан мегирем. Ина, бародаро, инамиҷа саркагӣ, ҳамихе рафтагӣ то нами поёна, ина то намиҷара ман худам, бигем, олуча шунонда будам. Ина як солда калон шидан, ҳар сол мегиранд. Чӣ хеле ки медонистем, бародаро, ман хеле ягон бор эфир накардам, ки ина иҷа замини моаи. И ба он мақсаде, ки ҳами Нафарое ки мада муроҷиат мекунанд, мегӯм, шун вақт надорам, мумкин фикр мекунанд, ки вақт дорам, ман худам намерам. Ҳамво бифаҳманд, ки мисол ма худам ҳам корам бисёр ай. Сози, хубӣ, бобоҷон? Худоро шукр. Ё ки Тоҷикистонда шуда, Тоҷикистонда бачаолиам. Туркия нарафтӣ? Насиб, Худо розӣ боша. Ина дандонома қариб буд кадесам. Худо агар розӣ боша, ба нами наздикиҳо визама мегирам, мерем. Аки бо ҳамун хайҷа ҷои корам созай, Худоро шукр. Ама 8,5 ҳазора мегирӣ, 8 соата кор мекунӣ, ризқи рӯзӣ ҳастай, ҳазор бор шукр, ягон кас кор надора. Ана ман эҳтиёҷмандам. Хайрандеш Самиев дар кора, ака, 500 000 сомон. Агар қасм дошта бошам, ба Худо қасам, на Туркия мерам, на Россия, на ягон ҷо. Ҳами Тоҷикистонда як бизнеси конкретный мекунам, ягон ҷо намерам. Салому алайкум, додар. Алайкум салом, ака Ёдгор, хубӣ? Саломатиҳо хубе, ака? Ана гови хита. О, Худоро шукр. Хай, ҳами бойгарии қишлоқ, бародар, ҳами гову мол ай. Худоро шукр, алҳамдулилло, ҳаст, як сета дорем. Аки хелай ки мегум ку, оли баъзе одам дар тори хар клип мекунад, дар тори чи. Аки видеои мо ба ӯ, эфири мо ба ӯ хотир нест. Просто гуфтум ку, нафарое ки бисёр мо да муроҷиат мекунад, ака, биё моро навор кар, мақсад ма битонам мерам, чӣ бане не ки натари. Бози биге, мардинаи хона ма худамам, дадам нестам, мисол шаҳрдай. Хай, ки хонаро ни контроль накунӣ, намешава ку. Ина, бародаро, акӯз майда майда мерем, хона дам як яда дарахта мезанемаш, кор бори ҳами хонаро мекунем. Баъд ки вақт ёфтем, иншоалло, пеш аз Туркия рафтан бо кадомеро успеть кунем, ягон навори гашт мекунем. Ман дига ҳозиро бигем ки вақт надорам, ки ягон ҷо бирам навор кунам. Барои ҳамин дига каналамон дар ниоқа видео напартофтестам, бародаро. Иншоалло, ки бирем Туркия, соқу саломат бирасем. Уҷа ма 8 соат кор мекунам, дальше дига бекорам. Баъд мерем, бо ягон ҷои уҷара видео мекунем, бо ягон турк. Хай, намедонем ки ман микрофон дорам, стойка дорам, бо ягон турки раҳгузара меқапем, савол ҷавобш мекунем, ки тоҷикҳоро мешиносем, наме. Барои ки уҷа бисёриёш тоҷикҳоро наме, тоҷик намедонад. Мисол, Тоҷикистон куҷода, тоҷик кияй, чия, бисёраш намедонанд, маълумот надоранд. Хайнам хеле, бародаро. Ки ҳами қишлоқда, хеле ки гуфтам, ҳами Тоҷикистон худаш почти 70 фоизаш деҳқонай, қишлоқай бигем. Шаҳр медонем, ки майдай, шаҳрҳои худмон. Салому алайкум, сози, ака, хубӣ? Худоро шукр. Бигем, худмон дар шаҳр чӣ шаҳре дорем? Майда майдан, ҳама қишлоқай, худтон медонем, бисёрмон деҳқонай. Мисол, ҳами боигарӣ одами деҳқон гову молай. Деҳқоне ки бигӯяд, ман гов надорам агар, значит, ӯ деҳқон нест. Ё бигӯяд, ман замин надорам. Бародаро, боз ман ба чӣ мегӯям, ба Ламборҷина омадагием сари замино. Ина Ламборҷина қатӣ омадагиём. Акозина хона мерам Ламборҷина қатӣ. Ростӣ, дигар хеле буд эфирда набудем. Ҳоз ҳами омадам. Заминҳоро як хабаргирӣ омадам. Хай, мо ягон чӣ намекунем, фақат гуфтам, ку бига амро ришқа мекунем. Баъзе одам ришқара беда мега, баъзе одам юнучқа мега, ҳар чизаш меган, себаргаш меган бо баъзе одам. Хай, мо ришқа мегем. Куҷодаи? Ма дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский район даям. Хулос, ки ҳамин заминҳо як хабаргирӣ омем, бародар. Ма якум бора, мисол, даам хеле точко видео, чӣ меган, эфир кардесам. Просто камта бекор мондум, гуфтам, ку як эфир бубуроем, қади бародаро гап занем. Гапи Деҳқонбоев, шогирд ярамаз тулак, ярамаз шогирд Деҳқонбоев. Дига чӣ ҳол дорем, Муминҷон? Саломатиё хубе, брат? Кору боро ҳама хубе? Главное, ҳам танат сиҳат боша, брат. Ҳам бекор монем якамтар. Ман дига ҳами саатҳо қафои коромам, рости гап, вақти намеём дига. Даже ҳамон ватсапам дар ниуқа намедорам. Ҳамоз якамтар вақт ёфтам, бигем, гуфтам, як эфир кунам, ку бародарое ки каналам да обуна шидагиян, мақсад, наган, ки бобуҷон куҷо шид, ки дига на видео мекуна. Да бақара ёфтам. Кароматулло, сози, хубӣ, брат? Саломатиёт хуба? Зиндагиё, кору боро, хонагиё ҳама хубе, брат? О, да бақара ёфтам. И эфир да бигем, мара дар ин эфир ҳам хизматам ҳам ҳаст, ҳам синфам ҳаст, ҳам курсам ҳаст, даже ҳамкорое ки ҳар ҷое ки кор мекунем, ҳамкором ҳамра тамошо мекунанд. Мисол, чӣ шиносое дорам, эфирам дар медироянд, ҳастанд шиносаи ҳар як чи. Хуб, салому алайкум, бобоҷон. Корҳои акаи Мамадулло чӣ шид? Акаи Мамадуллоро бо рафтам ҳами дина, короче, рӯзи ҷумъа бегаҳш буд, рафтем, хабараш гирифтам. Гуфтам, насиб боша, рӯзи шанбе пага меом, гуфтам. Ҳамин дина рафтам, рӯзи шанбе як навори дигааш кардем. Биге, як 4,5 ҳазор ҷамъ шид, худоро шукр, як ҳафтада. Хай, видеош просмотр кам гирифт. Ман гуфтам, албатта, ҳами хуб ҷамъ шида боша, 500 сум ҷамъ шида, просмотр кам гирифта. Рафтем, ки худоро шукр, 4,5 ҳазор ҷамъ шида, видеош кардем, 4474 сомон ҷамъ шида. Ҳамура видео кардам. Насиб боша, вақт надорам, я илоҷ мекунам, монтаж кунам, ҳамура парто, мардум бибинам. Нақлои носакам, брат. Як рӯз, короче, хай, барои сухани ҳами братам як чиза нақл мекунам ай даври хизматам, брато. Ҳами ҷа 23 нафарем, ҳозиме як чиза мегӯтам. Якта ҳам хизмат доштем, як призыв мо боло буд. Ҳози инаи бачае ки ина нависондесай, и брат ҳам призыв и хидмай, и қатима ҳам призыв ай. Ана ӯ якта Деҳқонбоев мегуфтанд, ӯ бача узбек буд, ана Айконибодом буд. Баъд таваллуди 90 буд, ам хеле буд, и хеле, бигӯем, саломатиш хуб набуд камтар. Аммо бачаи носӣ буд, фаҳмиди, носкаш буд. Ба як рӯз тарафи мара хеле: «Эй, Мирмадов», гуфтам: «Лаба». Ма болои вышка да часовой ам, дар болои вышка ям часовой ам. Ай поён ай наряд омад, чи хеле ё столов мерафт, чи хеле. Гуфт: «Мирмадов», гуфта, ка боло ман. Гуфтам: «Лаба, шогирд». Гуфт: «Нос мекашӣ?» Баъд ма гуфтамаш: «Ҳо». Гуфт: «Шогирд дорам, леки ӯ нос бу мекуна», гуфт, фаҳмидӣ? Баъд, короче, ҳамин хел шӯхӣ кардам, гуфтам: «О, ки ӯ гуфт ҳамин хел». Баъд ман ҳам ҳичи нагуфтам, гуфтам: «Гап нест, брат». Як рӯз баъд омам, короче, хеле омам, ки ҳамин кор чапа нашид. Ӯ дар болои вышка, хай, ӯ нос мекашида болои вышка да. Хай, Мумин медуна, ки мехе бачаи носкаш нестам. Хай, Мумин медуна. Баъд гуфтам: «Деҳқонбоё, нос овардам, нос мекашӣ?» Баъд ӯ гаштаре ова. Гуфтам: «Короче, нос овардам, ина бикашӣ, биёрма». Гуфт: «О, шогирд овардӣ, биё». Гуфтам: «Нос овардам, ки бу мекуна». Гап хича дар худаш гуфту, девона шуда. Ту мара чӣ мега, Мирмадов, ӯ узбеки хати ман намедонам чӣ меша, шогирд ярамас, тулак, як чизое гуфтаста ба узбекӣ, ман намедонам ӯ чӣ мешавад. Девона шуда, ки ту мара мегӯ, ностат овардам, бу мекуна. И Мумини ҳампризифом ҳамура мега, ҳаму история носа нақл кард. Мумин, ност овардагиам. Мумин ярамаз шогирд, тулак шогирд алоқа намеброя. Ярамаз, тулак, бо чӣ буд? Ҳе, Деҳқонбоев зур буд, худо раҳматш кунад, худо раҳматӣ, бачаи зур буд. Ба худо, як давр буд, валлоҳи қасам, ҳами даври студентим, даври мактабим, даври ғарибӣ, ҳамаша ёд уқа ба ёдам намеяд, мардак бурида. Не ки даври хизматам, ба номи Аллоҳ, як яки ба ёдам меяд. Даври зури зурай да, беҳад даври зурай, ба худо. Як борига баранам, бирам, бешӯхӣ бирам, не ки бо қатъи ҳамо одамое ки будам, бо қатъи ҳамо бошам. Аҷоиб давр буд, ба худо. Прическа Забиров, прапорчик. Командир мега: «Кулоҳ, кулоҳ, бача, чи прическа?» Гуфт: «Ай, хандара мурд, чинира мондаю, ба қолаби чини прическа задая». Тавба, тавба. Мега: «Чӣ прическа?» Забиров зур буд, Забиров Шарифхон бачаи зур буд. Ӯам ҳамраи мабори пиёзхӯр буд, аями московский буд ку. Московскиёра пиёзхӯр мегуфтанд, фархориёра буд шилахӯр мегуфтанд. Короче, ҳар як ҷо бо душанбегиёра какардахӯр мегуфтанд, як чиз дига, ҳар кадами лақаб дошт бу. Ҳамаш як давра. Ина 2016 добровольный рафтем, 2018, худоро шукр, ки бутиш кардем, омадем. Мумин мегум, Забиров ҳамин гапиш меда маъқул. Як сара мекард, мегуфтам, шӯхиш мекардам, мегуфтам: «Э, ти я бизи», мегуфтам, механдим, мегуфт: «О, майли, ма бизам, ма бизам», мегуфт. Тавба, тавба. Эй Аллоҳ, эй Аллоҳ, ба худо, ҳамаш як давра: студентишам, солдатишам, талабаи мактабишам, бигем, муҳоҷиришам, ҳамаям як давр будай, ба худо. Худоро шукр, ҳамаша сар гузарондем, ҳамаша: талабаи мактабишам, студентишам, солдатишам, муҳоҷиришам, ҳамаша дидем, азаша чишидем. Ҳамаш як давра, ба худо. Мефурад ҳамун давро як борига хафо бигардан, ки намешавад. Як вақт мефаҳмӣ, ки гуфти гапҳо, зану кӯдак дорӣ, ай пайи зиндагии ти дигар времяҳо ҳеҷ вақт хафо намегарданд. Ҳами чӣ дар студентия, чӣ дар хизмата, чӣ дар муҳоҷирия, ҳамин нафарое ки дар гирди, мисоли оддӣ, ин ҳами рае ки ҳози ман рафтесам, баъд як вақт да гап нест. Э, бачаи, беҳтарин техника мошин дар имада хубай, бовар ки як хунат ҳаракат мекунад. Ина ба хотири эфира иш накардам, пиёда мерам, эфир када қати бародаро чахчака нақл ка. Короче, ин Кароматлои ҳамсинфам, ҳами бародарам мега, ки ҳам давраҳои мактабиро мега, я нақл ка. Короче, талабаи мактаб будем, майда будем. Хай, Кароматлошун ба пеш қати Адамшои ҳамсинфам ба пеш хонаи мо мактаб мерафтан, меомад. Ё қишлоқи ҳамсоя, Чорбоғ, мо ай совхоз. Баъд ай дарс ҷавоб мешидем, ҳар семун якҷо меомем. Баъд ман хонамон медуромам, совхоз бучидан дар охирон хона аз тарафи чап хонаи моа, ё бо дарши меравам. Баъд саршави Чорбоғда хонаи Кароматлошун, Адамшошун. Хулас ки, баъд меомадем хонаро. Оз ман қиссаҳои ҳами даври чӣ ма нақл мекунам да. Баъд, короче, пеш хонада мерасидем, Кароматло хай хел шух буда, ҳозиам ҳамун хела. Баъд ҳами хай гудак будем охи, меомад, рост хонамонда мерасид, қати Адамшомара мегуфтанд, хамра Нурмат мегуфтанд, Нурмат, Нурмат, бира ай хонатон нон биёр. Ай хона, хай, талабаи мактаб чи хеле майдаи гишна мешад тез. Нурмат, бира ай хонатон ноном биёр. Медаромадам хона, ай фарёдкунира мемурда, намебиромам. Намедонам, синф чанд будем, ҳамиш ба ёд меояд, ки майда будем, гудак будем. Медаромадам, дига намебиромам. Фарёд мекард, фарёд мекард. Баъд пагаш мешид, а бача фарёд кардам, куҷо шидӣ? Бояд дурӯғ, як дурӯғиш мегуфтем. Ҳама ҳамин давраи кӯдакӣ мегузара, мерава. Эй Аллоҳ, ҳамаи худаш ай даври кӯдакиш бигем, як история, як чи, як чи дар хотираш ҳаст. Ай любой одам ягон хотира ҳаст. Майли, ама ма як дурӯғгунашам, шашта видеом аз ҳисоби музиком авторский права қапидан, авторский қапидан. Кадомеша тонистим удалить кардам, натонистим, ай удалить кардам, канала тоза кардам, ки авторский дорад. Якчанд видеое ки партофтам, короче, просмотри ҳалол нагирифтан. Якш агар видеои ма то 100 000, яхеш 200 то 400, 700 000 просмотр мегирифт, та 1 миллион. Ҳеч хеле шид, мебинам, дар як рӯз 1100-та та уже просмотра ҷалб кард. Барои ҳамин удалить кардам. Ака, бо иншолло, ки активи канала зинда кардан дар кора, видео партофтан бигирем, активи канал боз зинда шава, просмотраш нормал шава. Намедонам, Кароматло бошам, ака, ба ёдам аст, ахир да баъд чӣ мегӯям, гуфтем, номардӣ аз даст нарава. Ассалому алайкум, салом, сози хубӣ, куҷо даӣ? Мешава, худоро шукр. Инами аз сари замин сини хона рафтисам, инами пеши куприк дар расидам. Хай, дунё ба ҳама чӣ мегузарад, чӣ ба боӣ, чӣ ба камбағалӣ, чӣ ба азоб, чӣ ба роҳат, хеле боша набоша, ба ҳамаи намудаш мегузарад, зиндагӣ мегузарад. Хеле ки вақт гузашт, бо дальше ҳамо хел мегузарад. Уже ора сар додам. Аки ман намедонам, барои чӣ мегирезанд, ки ячи ман будам, ки 2016 ҳами диплома гирифтам, худам ҷамоат рафтам, нависондам, ки ман ба хоҳиши худам мерам. ДОСААФ хондам, ДОСААФа беҳуда хондем, правамона надодам, беҳуда вақтмона гузарондам, ки ман 3 моҳ ДОСААФ хондам, аюда корҳои хонаро мекардам, омада хуб буд. Фиреб кам, правамона надодам. Та худоро шукр, хизмата буд, ки ба сари баланд омадем, ҳамишмеда баста. Баро панотон ба худо, худо баро панотон ба худо, худо нигаҳбонтон. Масъалаша мебинем. Ман ина ҷо маконом дар астидам. Панотон ба худо, бародаро. Бо кае ки вақт ёфтам, иншоалло, ки эфир мекунем. Худо нигаҳбонтон ҳаматонда, барори кор, бародаро.